салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам Ҷурабек. Бародаро, инами видеоро максимална дастгирӣ кунед, то ки ҳама бинад. Барои он ки ман вақти Инстаграм дуромадам, дар лента як сурате буромад ки яъне бо дастгирии шумо як комментария шапа кунем, шояд ҳамин духтар ислоҳ шавад. Вақти ба Инстаграм дуромадам, дар лента сайти Мадина Басаева буромад. Вақти сураташа дидам, бовар кунед, ягон бадӣ надорам ба ин духтар, лекин дар описанияш навистае ки сестра где ҳиҷаб. Ва ин духтар тоҷик мебошад, чихеле ки ҳамаи шумо медонен дар сайтош суратҳои қариб ки голи мондагиай, чихеле ки шумо мебинен. Бародаро, ай шумо як хоҳиш, як дастгирӣ кунен, дуроен комментарии ҳамин духтар дар таги суратош нависен ки гир суратота удалит ки. Барои он ки чихеле ки тоунатия и духтар тоҷикай, ҳама тоҷикш меган ва мусулманка меган. Барои ҳамин ай шумо як хоҳиш медуроем ба комментария нависен, ба русӣ менависен, ба тоҷикӣ менависен. Шояд комментарии мову шуморо дида бигира ҳамин суратоша удалит кана. Менависем ки удалит ки, удалит кун, дигар ин хел сурат напарто. Шояд ки комментарии мову шуморо дида инами суратоша удалит куна ва мумкин дигар и хел суратҳо напартояд. Барои ҳамин максимална дастгирӣ кунен, видеоро ҳама дароӣ кунен, штоб ҳама дуроя нависа ки удалит ки инами суратота. Ва ҳамин буд имрӯза видеои мо, бародарои азиз. ман шумо боварӣ дорум, барои ҳамин лайк мемонем, видеоро ҳамада падилитса мекунем. То видеоҳои оянда худтона эҳтиёт кунен. Хайр, то боздид.